як ду рӯз пеш ин Лаврови палид занг мезанад ба амири Тоҷикистон, мегӯяд мо ҳеҷ қасду зиддӣ надорем ба миллати тоҷик. ӯ айн забона мефаҳманд. барои ҳамин мо ҳама каса бо ту ҳастем. дар кор бошад ҷарразаша калазардор мебурем 201 дивизияшам. коре кун ки тоҷикҳо сарбаланд бошанд. иҷоза нате ки ҳуқуқи миллати моро поймол кунанд. ин калазардор нимите Россия, ин калазардор гузаронданд, баршид карданд дар ҳаққи миллати тоҷик. салому алайкум дӯстон ва ҳамватанон. субҳаналлоҳ, нигоҳ мекунем рейдҳо аз нав сар шуда истодааст, рӯз аз рӯз вазнин шуда истодааст. ин тоҷикҳоро мебинем ки дар границаи Россия чӣ ҳолати вазнин доранд. садҳо ҷамъ шуда истоданд. фақат шаҳрвандони Тоҷикистонро намегузорад ки ба Русия дароянд. ва аз ин бадтараш нигоҳ мекунед дар аэропортҳо тоҷикҳо хобанд, як шароити хубе надорад, дар замини қоқ хобанд, як чиз харида хӯрда ҳатто наметавонанд. чӣ ин муомили бад бар сари миллати тоҷик дорад ин калазардо? чӣ сабаб шуд ки ин хел фишор бар сари миллати мо? шумо фикр мекунед ин ҳамон теракте ки буд ҳамон аст? ҳамон сабаб шуд? На бародаро, ин як дишови турук буд ки мардуми тоҷикро ахмақ карданӣ буданд, натонистанд. як дишови турук буд ва ҳама фаҳмид ки ин як бозича ҳаст. ин сабаб нест аст. ё ино фикр карданд ки миллати тоҷикро метарсонану ба ҷанги Украина мефирстонанд. мардум ахмақ нестанд ки дар ин бозичаи шумо дода шаванд. мардум дар ин фреби шумо гирифтор намешаванд. пас ин сабаб нест. ман фикр мекунам ки Рустам Эмомалӣ корро ба даст гирифт, дар ҳимояти шаҳрвандони Тоҷикистон сар баланд кард. ин сабаб шуд ба фикрам. зеро ки нигоҳ мекунӣ як ду рӯз пеш ин Лаврови палид занг мезанад ба амири Тоҷикистон, мегӯяд мо ҳеҷ қасду зиддӣ надорем ба миллати тоҷик ва дини хоса мо ҳеҷ вай надорем. такде чира тоҷикҳоро паставид кардем? агар вақте ки шуморо ки қапиданд, шумо ранги моҳӣ мегурезем. барои ҳамин фикр мекунам ки ҳукумати Тоҷикистон даст ба кор зад, шаҳрвандони худашро ҳимоят мекунад. ва агар шумо сраза гӯем занг мезанед ба амири Тоҷикистон, мо ин хел ният надоштем, қафонишинӣ каристем. ё ин сабаб шуд ки президенти Тоҷикистон ба Европа сафар кард. рости гап ман то ҳол хабар надорам ки ин чӣ ҳадаф дошт, ин сафар чӣ ҳадаф дошт, хабар надорам. хулоса ин ки Рустам Эмомалӣ ҳукумати Тоҷикистон сар бардошт ба ҳимояти шаҳрвандони худаш, шумо ба зӯрӣ овард. ин калазардо гузаронданд, баршид карданд дар ҳаққи миллати тоҷик. ман гуфтанӣ ҳастам ки Рустам Эмомалӣ, мо ҳама ҷавонон бо ту ҳастем. ин калазардоро дар кор бошад зада аз Тоҷикистон пеш мекунем. чӣ тавре ки тоҷикҳоро дар он ҷо роҳ намедиҳанд, мо ҳам ин калазардоро аз Тоҷикистон зада пеш мекунем, акфиношон лағаткорак пеш мекунем. ин 201 дивизия ки тоҷикҳоро ки метарсонад, дар ин тарса мо гирифтор намешавем. дар кор бошад ҷарразаша мебурорем. ҳама ино аз Тоҷикистон зада пеш кардан дар кор. бовар кун, ҳама проблеми мо, ҳам проблеми ҳукумати Тоҷикистон ва мардуми Тоҷикистон ҳамин Россия мебошад. як политики нобарор дорад ҳамин Путин. ҳама проблема проклятия аз ҳамун ҷо мебиёд. барои ҳамин ин калазардоя дуруст аст ки зада аз Тоҷикистон пеш кардан дар кор, хосатан ин 201 дивизияра. як мисол мебиёрам. нигоҳ кун, Армения армияи Тоҷикистонро роҳ дод ки дар Карабах ки ин ҳимоят мекунад гуфта. навбарод ино ҳамин мягка ҳамин замини Карабаха дар Азербайҷон супориданд. Армения ино фаҳмид ки ин Россия на дӯст ҳасту на дигар. баъд митинг бароштанд ки лозунг бароштанд ки прощай нимите Россия. ин навбарод проблема овард дар Армения. иво фаҳмиданд. баъд ҳама каса митинг карданд ки прощай нимите Россия.
дуруст аст ки ин аз тоҷикистон бовар накор ин калазардора о ҳамин забонро мефаҳманд баъд мегӯянд ки бародарҷон биё бишин сари стол тоҷико бар мо ҳеҷ мушкиле надоранд марҳамат гуфта о ин забонро мефаҳманд барои ҳамин мо ҳама каса бо ту ҳастем дар кор бошад ҷарразаша калазардор мебурем ам 201 дивизияшам коре кун ки тоҷико сарбаланд бошанд иҷоза надиҳед ки ҳуқуқи миллати моро поймол кунанд ин калазардо нимите россия баршид кардан гузаронданд ино калазардо умедворам аст ки ин коро то охира ба даст мегирӣ намегузорӣ ки сари мардуми тоҷик хам шавад хосатан нигоҳ кун дар аэропорт чӣ муомили бад доранд мардум бедор шавем дар ин унижение сархам накунед пасилат кунед ҳамин россияро дар тоҷикистон бошад як нимтанон бошад роҳати ҷон бошад сарбаландӣ бошад ин калазардора ҳамин тоҷикистонам зада пеш кардан накор бойгари тоҷикистон худи тоҷикистон ба дасти худ бигирад нагзорад ки какой-то калазард управлят кунанд тоҷикоро истифода мебаранд дар теракту дар ҷанги украину дар ҳар коре ки хоҳанд истифода мебаранд бовар кун ҳам қафонишини миллати тоҷик ҳамин россия мебошад ки намегузарад ки мо развиватсия кунем ба пеш равем барои ҳамин тоҷико ба пеш ҳама каса сархам накунед дар ин хосата дар ин калазардо ҳама иззат ба дасти худованд аст иззатро аз худованд ҷӯед шуморо ба худованд месупорам салому алайкум ва раҳматуллоҳи баракатуҳ